баъди операция чанд бор дига укол мекунӣ. Якум бор уколш меёи бародари азиз бе плазма меган. Як моҳ баъд аз даст хун мегиранд, дору рост мекунанд. Баъд короче обши 5 бор. бародаро, ман дархози дар метрои Беларус ким биёи Ширинар. Биёи инами ҷахидам қатиш суҳбат мекунем, бо чақчақ мекунем, бо арзон ту кунем. Сағирот тоҷики хитонаме. Тоҷики хитонам биёи бародаро кӯмактон кунам. Ин шансо ҳама вақт намеғалта. Ман худам духтарам, ман худам фелшерам аслан. Қатӣ ҳамё алҳамдулилла 1 солши кор мекунам. Баъди мӯи сарам буромадам, ба кор дуромадам. Ягона тоҷики қатӣ ҳамё кор мекунам манам. Дигаро реклама мекунам, бародаро мераванд тамом. Саломат бош, ака, саломат. Спасибо, братьям, за ваш труд, за что помогаете больным. Благодарю. Ну вот, ребята, я говорю, чанд сум сар меша? Ай 70,000 то 140,000 вобаста ай сотиқи кали сар да Ширинар. Мӯи сари ман 3 моҳ баъд дига барқарор мешавад, ки дига не кам-кам таноҳош кам-кам метавонад, дига наметавонад. Полностью иншаллоҳ. Ширинар, ба худо ҳамдигара нағз бинӣ. Дастгири ҳамдигар боша. Ба худо ба и бахилӣ ба ҳеҷ ҷо намерасем. Бекор гуфтагӣ нестем бузургони мо, ки қабри бахил танг аст. Салом ака, гарантӣ дора? Бале, гарантӣ дора. Барои чӣ мегӯм гарантӣ дора? Иҷа меёед паспорта метӣ, договор заключит мекунӣ. Яъне ки дар договор поджизненный гарантӣ навиштагӣ. Поджизнен то охири ҳаёта. То вақте ҳамин ширкат ҳастай, бародари азиз, ҳамин мӯи сарат рехт, меёй мегӯй сумта возврат мекунанд. Бо ё ки мечаспонанд. Иншаллоҳ ин ҳамин бидун ки ҳамин стори сал ҳамин ҷои калӣ як боғ аст. Ай ҳамун ниҳолакҳои нава мегиранд, дар ҳамун боғ мешунанд, чӣ мегӯянд, месавзанд. Барои чӣ хел месавзанд? Чӣ хеле мешуни ниҳола бо овуш метӣ, ҳамун плазма барои ҳамун қайки 5 моҳ уколш мекунанд. Салом ака, гарантӣ. Ту чӣ ба ҷавоб наметӣ? Успед накардаси муллоҷанов Айсар Наврӯз. Айсар навис: ассалому алайкум, манро мӯи сарма вақтҳои охир бисёр мерезад ва заиф шудагӣ. Духтуро мепурсанд ягон рекомендатсия. Фарҳодҷон, бародарҷон, рав плазма кӯ. Ин миноксидил, пиноксидил ман ҳамсора мефурӯхтам. Дуруғам валлоҳи то. Намеёгум биё дама бикӯ. Бра ягон ҷо плазма кӯ. Тамом. Рост ака, боваҷон беҳтарин нисият. Касали қанд дошта бошӣ мешавад? Касали қанд кадом степенш аст? Сеюм степенеш ки мебранд, баъд дига заживад, яъне маҳкам намешавад ва я намекунанд. Биёи шумо аввал албатта анализ гирифта мешавад. фаҳмидӣ? риша мемонад. Риш мечаспонанд дар ҳолати риш надошта бошӣ. Қош мечаспонанд дар ҳолати ягон яра шида бошӣ, ягон удар хӯрда бошӣ. ҳамун шрамора рост мекунанд. Албатта қош мечаспонанд, риш мечаспонанд. Ай Фарғона, салом бужура. Алейкум салом. Сайҳона истагӣ бахшиш. Бале, алейкум салом ва раҳмати худо. Ширинар, нигоҳ кам ҷа 200 нафара. Ба хотири худо дар рӯям экран бор бизанед, то лайк бисёр шавад, мардум бисёр бидонанд, чақчақ хуб кунем. Хуб, клиника дар кадом шаҳр доранд ака? Новосибирск доранд? Не, дар Новосибирск надоранд. Нигоҳ ки мегӯм, Ростов-на-Дону, Екатеринбург, Казан, Санкт-Петербург, Москва 5 ҷода доранд. Чанд сум ай вобаста ай кали сартона. Инами рақамо дар поин навиштагӣ ай ку, инами 85-70 элиф навистагишай. ҳамин хида та ита сурат наги. Як кас бигӯ аз 4 тараф сурат бигира, дар ҳамин чишон парто. Дар ҳамин ватсапшон парто. Ай тааш бинавис аз номи бобоҷон 80. Сразу вобаста ба кали сартон нарх мемона, аз номи ман гап задӣ скидкатон мекунад Ширинар. Салом алейкум. Аз чанд сум сар гуфтам? Алейкум ай 70 гуфтам. Тоқид ку? Оли тоқим 1-3 моҳ баъд дига медозам. Салом алейкум ака, дар чанд сум пересадка мекунанд? Илтимос сум шабгӣ. Вобаста ай кали сарай Ҳасан бародар Ҳасан навиштагӣ. Вобаста ай кали рақамо дар поёнан, илтимос сурат бигиред, дар ҳамин поён нависӣ. Дар ҳамин поён нависӣ, дар ватсапшон хоҳиш мекунам. Дар ватсапшон нависӣ Ширинар. Адрес Санкт-Петербург бугӯ. Адрес Санкт-Петербург, улица Турку 13, корпус 1. Улица Турку 13, корпус 1. Ёро ҳамин рақамо занг бизанӣ мегам ту Ширинар. Дар ҳамин рақамо занг бизанӣ мегам ту. Скидка чанд сум? Ҳозир 20,000 аз номи бобоҷон гап занӣ, ҳозираша 20,000 скидкатон мешавад Ширинар.
акаи плазма залал надора. Не, плазма залал надора. Плазма ҳама вақт фоида дора. Саломат бошӣ. ҳама рӯз кор мекунам. Бале, без выходной. Муллоҷононов Наврӯз. Ака шумо чанд сум шид? Ай ман 140,000 ай ман нагирифтам. Бораи ман рекламашо карда будам ҳамун сол, 1 сол пеш. Рӯзои наздик бародарон бо мошинам хеле мемонанд. Дар Москва доранд. Дар Москва метро Белорусский Некрасовка. Дар ҳардиш дора. Инамоз дар Белорусский шидагиам.